мебахшед агар як чархи трактор медоштед ҳамун замон мебурда маҳкамат мекард. аз куҷо ёфтӣ? тавре боро таъкид кардам. Ака мегӯяд агар як трактор медоштӣ ман бурда турма мекардам. Ака ҳами тракмо чӣ хеле тирбат кинем хона сохта. И қапле ки омада будӣ ку чӣ надоштӣ? Я сурати ҳамун пешнаи Раҳмонов агар дошта боша ҳамун сурати тоқиш хатия бигирем мо нишда то ҳамҷа ҳамин миллат бибинаш. Ҳамин Раҳмонов худат вақте ки президент шида будӣ ё ки вақте ки яъне ки сангака официантка будӣ тоқи дар сар мондагӣ буд. Хуб ина навиштем мақоларо бачо гирифтан қирғанат бурдан ё қирған рафтӣ задара чӣ хел тар карда будӣ. Ҳама медонанд ира. И гапи ман нест, и гапи ҳам бачаҳои фронти халқия. Та ай ҳамун ҷайси Маҳмади Хирса шум мебинӣ, та ай ҳамун ҷайси Усмон Мурчаева шум медидӣ, та ай ҳамун ҷа яъне ки Нисрата шум мебинӣ, та ай ҳамун ҷа ҳамаи Илҳом Банкир, ҳамаи ё бачаҳое ки будан ҳамун ҷа, ай ҳамун ҷа вақте ки зада буданат мишта будӣ, бояд бигем и гапа. Таркаги будӣ одам. И одам яъне я талхакафа, я рихаи. Барои одам вақт диктатор тарсунчук мешавад. Яъне я одаме ки худат мисли фикр мекунӣ ку ту я тупой я одам ягон чизтра намешавад қиёс карда. Ё одам вақте ки ман вақте бигардам бигӯм алҳамдулиллоҳ доранда буд падарам, серапур будем. Ҳама вақт алҳамдулиллоҳ холодильник дар хонаи мо дар давраи Союз дар даруни холодильник мо раҳ мегаштем. Айси шоколад, айси гӯшти гӯспанд, айси тамоми неъмату нӯши неъмати дунё мо дар дуруни нӯши неъмат калон шидам. Ҳеҷ ягон хел проблема надоштум. Пачкаи 100 рубля дар кисам буд мерафтам. Уж ки ай киҷо меёфтем уж корти набошад. Неки муҳим ки доштем мо камбағал ранги твори яъне гадозода набудем. Ина тупоя би. Худаш чӣ буд? Мега ку акси пешната дида будӣ? Ҳозината диди чӣ тари? Бо ӯ ки мега ки ҳо ма дида будам акси пешнам чӣ тари буд. Ахир чанам шида намепурсанд. Ҳамин бачаҳои яъне ки монтажёрои ислоҳ ҳам ҳамин аҳамият наметиҳанд ки вақте ки мега акси пешната дида будӣ? Даро бояд ҳамҷа акси ҳамин пешнаи худша бимонӣ. Да бифаҳма ки акси пешнаи худаш ҳамтари буд. Мега дар давраи Союз агар як трактор медоштӣ меомаданд мепурсанд ки трактора як ҷой. Яъне манзура и гап фаҳмидест чӣ гуфтание и тупой? Гуфтание ки мардума бештар зулм кине бисанҷеш ки пулора як ҷо пайдо кардестанд. Ҳадаф и гап гуфтан бештар зулму фишор овардан болои миллат ва болои мардумай. Ки шумо бештар бисанҷе и мардума, бештар бифаҳме ки пулора як ҷо пайдо кардагиянд. Назората шадидтар кине ки и мардум пула як ҷо ёфтестанд ки и қа ба телефон $3 миллиард да гап задестанд. Ӯ рӯз ман ҳисоб кардам, як мисоли оддия, як компания $65 миллиард фурӯш доштааст дар Фаронса. 65 миллиард евро. 65 миллиард евро фурӯши ҳамин гап задан дорад. Чӣ гуфтеса тупой? این ملت کار داره، این مردم کار میکنن، تجارت گپ زدن اینترنت این چیزا رو تو علم خصیص مردم نظارت برده است که شما $3 میلیارد گپ زدگی این 3 میلیارد اگر شما مصرف نمیکنید من در داغون مصرف میکردم او پولای در داغون مصرف میکردگی اگر در کارت باشه برا بقا پای دخترا تا بگی برا بقا پول آی ار اس برای چین گرفته داده است 41 میلیارد دلار که در پول خارج گرفتگی نه پول نمیگی بیار در داغون بگی بیار مصرف کن. وقتی اون پول تو گرفتی آوردی بعد میگویی که ندزدن بچه‌ها و خسر بچه‌ها تا که پول خدمت باید راست شوی. تو وقتی که تو 3 میلیارد 100 میلیارد این ملت اگر بگیری میدزدی غارت چی میکنی او راغون راست نمیشود. با که امنیت امر کرده است که این مردم 3 میلیارد دلار در گپ زدگیان آن اکش مویا کارکنی بکوی استوچنیکاش او استوچنیک نداره بیچاره. $200 بچه‌ش روی کردگی تلفن خریدگی $100 دیگه دامادش روی کردگی اینترنت قطعی گپ میزنه او یگان خیلی استوچنیک نداره و مردمی توجیک بیچاره استوچنیک همش ای دامادا و دخترای تا برات دخترا و دامادا خطاب سنج اگر بتونی سنجیده چنگلی فوسد نکنن میمون دوام